яъне ки дар анаҳамӣ сомонаи як хизматтиҷаи метавонед шумо даромада дар ҳолати уведомление накардан патенти шуморо аннулировать кардагиям. Патенти ман буд мешавад. 15-да метавонам бо патент кунам. Дар бораи амнистия ягон хабар нест. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат гӯш кунед ва ҳатман лайк гузоред. Нафарҳое ки мехоҳанд границаи Қазоқистон бигзарен, ширкати боваринок барои шумо тавсия метиҳем. Номерошон мебуранд, метавонед ки дар WhatsApp зангшон бизанед ё бинависонедшон, ҷои худтона брон кунед, границаи Қазоқистон мебаранд. Ронандаҳо минбаъд метавонанд иҷозатномаи сиёҳ кардани шишаи мошинро онлайн ба даст оранд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон гирифтани иҷозатномаи истифодаи шишаи сиёҳу хира дар мошин тариқи онлайн имконпазир шуд. Дар ин бора аз Оҷонсии Навоварӣ ва фановариҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дода гуфтанд, ки ронандаҳо ин иҷозатнома тавассути пойгоҳи ягонаи хидматрасонии давлатии як хизматтиҷаи метавонанд ба даст оранд. Ба гуфтаи манбаъ, ҷорӣ шудани ин хидматрасонӣ дар шуъбаи электронӣ ба шаҳрвандон имкон медиҳад, ки ба мақомоти дахлдор наомада дар муҳлати то 1 дақиқа ҳуҷҷатҳоро пайдоиш кунанд. яъне ки дар анаҳамӣ сомонаи як хизматтиҷаи метавонед шумо даромада ҳуҷҷатҳои худтона пешниҳод кунед. Дигар ба бозрасии давлатии автомобилӣ рафтани шумо шарт ва зарур намешавад. Барои ҳуҷҷати танировкара дастрас кардан метавонед бо тариқи онлайн ба даст бигиред, яъне пулшам тариқи онлайн пардохт карда мешавад. Сипас хидматрасониро дар пойгоҳ пайдо карда, маълумоти лозимаро ворид ва арзиши онро пардохт карда, нархи иҷозатнома вобаста ба соли барориши мошинҳо муайян карда мешавад. дар оҷа нархномаҳоро муқаррар мекунанд вобаста аз соли мошинҳои шумо ва баъдан тибқи анаҳамун нархнома пула пардохт мекунед ва ҳуҷҷати анаҳамин сиёҳшишара бигем дастрас мекунед бо тариқи онлайнӣ ва ин чиз аллакай имконпазир шидагӣ астад. ибоди як информатсияи нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастрас намудани ҳуҷҷати анаҳамин сиёҳшишаҳо дар мошинҳо. Комментарияҳои шуморо хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародаро, анаҳами духтури дандон дар шаҳри Москва як бигем нархи хизматрасонии худша арзонтар кардагиай бо стоматологи тоҷик дар хизмати шумо. номерош мебурояд, занг бизанед барои проблемаҳои дандон кортона буд мекунад. Неъматзода нависонда. салому алайкум ака. сози хубӣ иншаалло. як савол ба шумо. шукронаи худованд ҳазорон бор соз ва хуб ҳастем бародари азиз. марамат саволтона бинависонед. як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сорбон. дар паспорт печати аннулирован задам. ман депорт шудам. бале, яъне ки въезди шумо маҳкам шудагиа бародари азиз. Сабр нависондае. салом додарҷон. ман 28 октябр Москва рафтам. соли 2025 буд. патент кардам. патента як моҳша платит кардам. 6 моҳ истодам дар Москва. 2 октябр омадам. мақсад ки дигар то омадан ман натонистам патент платит карда. аз сабабе ки ҷои кори соз наёфтам, бемор шудам. омадам Тоҷикистон. боз аз моҳи апрел бояд равам. аз маҷбурӣ мерам додарҷон. гуфтаниам ки ба ман депорт шудам ё не. мақсади гап барои патент наспоридан пулш агар мабодои патенти шуморо аннулировать кардагӣ бошанд, яъне шумо ҳозир сафар карда биред, патент гирифта наметонед ва боз барои анаҳамин дилпир будани худтон мерем ҷои шиноснома ва раводид даниётона проверка мекунем ки шуморо запрет кардагӣ ҳастанд ё ин ки не. ҳасанов нависонда. салом бародар. ман дар Москва патент кардам. 4 моҳ кор кардам, лекин трудовой надоштам. гашта душанбе омадам. омадагӣ ма душид. метавонам боз рафта. пешакӣ раҳмат. трудовой договор надошта бошед, дар ҳолати уведомление накардан патенти шуморо аннулировать кардагиам. баха нависонда. салому алайкум бародар. чӣ хел бояд фаҳмид ки дар реестр ғалтидагӣ. худованд розӣ боша, оли мо дар видеоҳои оянда тавсия метем ки реестр будагӣ ё чӣ хел бояд бифаҳманд ки номшон ҳаст дар чорни ё ин ки нест дар чорни. ҳамин масъалада худо хоҳад видео мекунем, мегем онашо. нодиров нависонда. акаҷон номеротона партоем. савол дошта бошӣ бародари азиз дар анаҳамуҷа дар комментария бинависон, худо хоҳад мехунем. фотима нависонда. салом акаи Сорбон. телефони санаторияи Баҳористона чӣ хел дастрас кунем? пешакӣ раҳмат. бизанед дар интернет ба фикру мебуроям.
ҳоҷи Фарух нависонда: салом акаи Сорбон, патенти ман буд мешавад. 15-да метавонам бо патент кунам. Илтимос ҷавоб диҳед. Агар шумо трудовой договор доштагӣ бошед, бе гузаштани граница метавонед ки боз патентона продлит кунед. Ва агар надошта бошед, ана ҳамин ҳозир пеш аз 15-ҳам граница бигзаред, айсари нав ворид бишед ва патент биспоред бо. Як нафари дигар нависонда: депорт қатъӣ аз Қазоқистон гузаронида метавонанд? Не. Депорт ки боши баромадӣ дигар даромада наметавонӣ. Ҳомидов нависонда: акаи Сорбон, ман патент дорам, срокаш ҳаст. Хона рафта омада метавонам ё 3 моҳ истода баъд биём? Ҳозир патент дошта бошӣ, регистратсия дошта бошӣ, ягон проблема надошта бошӣ, биромадӣ бо кае ки хоҳӣ медроед. Як нафари дигар нависонда: айни ҳол шаҳрвандии Русияро соҳиб шуда метавонем, яъне паспорт? Бале, аз байн бурдагӣ нестан ин чиза. Яъқубов нависонда: ассалому алайкум ака, дар бораи амнистия ягон хабар нест? Раҳмат. Не, мутаассифона ягон хабар нест. Як нафари дигар нависонда: акаҷон ба пеш, ман шахсан мефахрам бо ҳамин хел кадрҳои хуби ватан. Ака фақат ба пеш, ҳар хел беақлҳоро аҳамият надеҳ. Вайҳора хонаводааш ҳамиқадр тарбия доранд. Тарбия аз падар модар вобаста, мегам ин чиз дуруст аст. Ва ӯ сагбачаҳое ки гапҳои қабеҳ менависонанд, мо ба ӯ нафарҳо аҳамият намедиҳем ва гӯё ӯ нафарҳо вуҷуд надоранд. раҳмат касое ки моро тамошо мекунед, ҳамеша дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Худо хоҳад моро ҳамавақт кӯшиш мекунем видеоҳои хуб пешкаши шумо кунем. Одинаев нависонда: салом, чӣ хел шумо нағз? Шикри худованд ҳазорон бор хуб ҳастед. Саидзода нависонда: салому алайкум брат, патенти ман моҳи май тамом мешавад. Продления кунам мешавад? Кай Сорбон, пешакӣ раҳмат. Агар трудовой договор дошта бошед, бале, мешавад продления бикунед. Як нафари дигар нависонда: салом Сорбон брат, ҳамин мара 4 сол пеш видварения карданд. Сари суд бароварданд, дар суд гуфтанд 3 сол видварения. Ай ҳисоби як рӯз гузаштани мигратсионӣ мара 10 рӯз муҳлат доданд, гуфтанд аз РФ баро. Ман 8 моҳи дига истодам. Ватан ки омадам, ҳозир проверка мекунем. Мега 5 сола, чӣ ба ихел шида бошад? ба хотире ки шумо вақти муҳлат аз Россия берун набаромадед, шуморо 10 рӯз муҳлат доданд ки аз Россия бароед, набаромадед ва вақти баромадан ин чизе ки муайян мекунанд, шуморо видварения кардагиянд, мисол дар система ин чизо ҳаст, баъд муҳлата бо мегиранд, зиёдтар мекунанд. Давлат нависонда: салому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат кай сар мешавад? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аз 1 апрел сар мешавад. Суҳроб Ёров нависонда: салому алайкум ака, ман 17 март 27 медорам. Хизмат бебаранд ё не? Ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. 17 март ки 27 сола шидӣ, аз даъват ба хизмат озод мешавад. Аъзам Садиров нависонда: салом додар, бачаи ман патенташ аннулировать шидаанд. Биро як гости чанқа, пас мумкин аст даромадан. Даромада метавонад, яъне ки гости кина мигратсиони картара метавонад даромада. Вале агар работа кина бидроя, патент ки аннулировать шидагиаст, дигар то 1 сола патент гирифта наметавонад. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, студентский билет дорам, дар сохтмон кор мекунам. Ба қапанма чӣ мегам? Шумо студентский билета агар барои озод шидан аз патент гирифтагӣ бошед, албатта ки дар ин ҳолат шуморо запрет мекунанд ва штрафтон мекунанд. Дар ҳақиқатан студент бошед, шумо мақсад бихонед донишгоҳ, дар ин ҳолат монеагӣ намешавад. Як нафари дигар нависонда: ака кадом аэропорт маҳкам мешавад? Душанбе. Аэропорт маҳкам намешавад. Мо гуфтем ки дар ҷои терминали пештараш терминали нав месозанд. Тамом, ин ҳам қадар чиз. Ҳалимов нависонда: машаллаҳ, беҳтарин тараққиёт, пешрафтесай, зинда бошӣ акаи Сорбон. Сарбаланд бошем бародарони азиз, ҳамарӯза видеоҳои нав, ҳамарӯза хабарҳои нава насиб боша метавонед аз канали мо дастрас бикунед. барномаи имрӯзаро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем. Мо саволотон боша метавонед дар комментария бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо nigaҳбон бошад.